рӯз ба хайр, мардуми захматкаши тоҷик. манзарат мехоҳам барои ислоҳи бадан смс ё номаҳои шумо ё мессенҷи шумо байни ҳамдигар ирсол мекунед ва мегӯед ки агар инро барои 10 нафар равон кардӣ, пагоҳ туро як хушбахтие интизорест ё як ҳолати хубе мешавад ё чизи дигар ба ту барои 10 нафар равон кунӣ. равон мекунӣ, намешавад. акнун ба ин чизҳо бовар накунед. зарарашро мегӯям. инро мардуми ном нагирем ба мо равон мекунанд ба хотири аз эътиқод дур кардан. вақте як нафар ба шумо гӯяд ки фалон корро кун, барои ту як тӯҳфа медиҳам, накунад, 2 бор гӯяд, 3 бор гӯяд, ҳамин гуна шуморо ваъда кунад, дигар шумо сухан кунад, шумо бовар намекунед, яъне ки эътиқодтон канда мешавад. инҳо ба ҳамин восита шуморо аз эътиқоду ин чизҳо дур мекунад ки оҳиста оҳиста меҳру ваи шумо канда мешавад. гӯед ки ман ина равон кардам нашуд ё ин он, аз худо дур мекунанд шуморо содда карда фаҳмонем. барои ҳамин бовар накунед, барои 10 нафар равон кун, ин кун, хушбахтӣ туро интизор асту дигар. дуввум, баъдан радио, телевизионҳо саволҳое медиҳанд ки муаммо аст, касе пайдо карда наметавонад. аз шаб шабтар асту, аз рӯз рӯзтар асту, ё аз барф сафедтар асту. зан як бор истифода мебарад, мард истифода намебарад, дар китоб як бор омадасту, дигар чиҳо касе ёфта наметавонад. инҳо маҳз барои ҳамин чиз фикр шудааст ки шуморо ба каҷӣ барад, ки вақте ки ақли шумо зӯраш нарасид, дигар шуморо ба каҷӣ мебарад. агар бачаҳо ин чизи хубтар медонанд, вақте ки дар ҷанг дар чиз зӯрат нарасид, баъд маҷбур асти қоидаро вайрон кунӣ, яъне ки ё гази ё ягон кори дигаре ҳаст.